ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаат муборак бошад. дӯстои азиз, бародарои қадрдон, ина дастаҳол бибинед пешвои миллат чӣ мегӯяд. ҳеҷ гоҳ рӯ афтода набошед. ҳаёт, зиндагӣ, давлатдорӣ ҳамин будааст. фақат дар ҳеҷ ҳолат рӯ афтода нашавед. бале, дуруст. рӯ афтода шидан дар кор нестай бачо. хеле омада дар хона шиштану хеле қати мо пеш рафта наметонем. ҳама қафои кор ба гузашта салавот. мақсади барномаи ман барои чиай? ман як дута барнома дар бораи ҳамон мақсад урусо худшон гап задагӣ буданд. худшон ба навор гирифтагӣ буданд. ман гирифта дар каналам пахштум. пешаш то 1 миллион просмотр гирифт. некем ки ваё мақсад жаловат задан чӣ коре кардан ки ютуб қапидаш. ютубда мумкин нест бачо ҳар хел видеоро партофтану ҳар кора кардан. ютуб қапид жаловат задан. ман барои хуб далит кардам. бисёр ҷо бародаро савол кардан ки чӯ бо далит кардӣ, чӯ бо далит кардӣ. мақсад русо худшон гап задагӣ буданд, ман ҳаморо мондагӣ будам. барои ҳамин сабаб далит кардам ки ютуб қапидаш. ҳар як одам хатогӣ мекунад. куре дар чоҳ меғелта, баъд дуюм бора баъд соб када меравад. ҳама одамизод ҳамин хелай. гуфтай ку нокарда гуноҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ. он кас ки гуноҳ накард чунон зист бигӯ. ҳама ашибка мекунад, ҳама фаребда меғелта, ҳама хатогӣ мекунад. ким ислоҳ шидан ай ҳамада хуб ислоҳ шидан ай. ислоҳ шидан ана безеб ай ки ислоҳ нашид. дар мусулмонӣ ҳам безеб ҳамяй ки ислоҳ нашид, дар дунявӣ ҳам ҳамяй ки безеб ҳамяй ки ислоҳ нашид. ҳар як хатогӣ кардӣ бояд ислоҳ шид. ира аётон наброрем бародарои азиз. ислоҳ шем, дасти ҳамдигарро бигирем, ҳамдигарда ёрдам кунем, кӯмак кунем. ман ай умри худам мегӯям. ман хиёл мекардам ки то динара ай ҳамада кӯдак маюму ёш маюму ҷавон маюм. ҳозир нигоҳ мекунем 40 сола шидам. ки ҳоли ман хиёл кардам ки ховм бурдан хестам. тамом ҳоли ягон чира не дидам, не фаҳмидам, не шинидам. инам хеле хиёл мекардам ки дина бачи 20 сола будам. як шаб хо мерам, саҳри мехезам. 21 сола мешам, я исусу мегардам, ака харсандӣ мекунам, мақсад дунёро мебинам. Неки инам хо рафтам хестам, аллакай 40 солаям, ҳеҷ чӣ. ӯ мардак 100 сол умр дидай. гуфтиян чӣ дидӣ? гуфтай ай дар даромадам, даро ай треза буромадам. инам персак ай дар даромада, ай треза буромада. инам иқа умр будай. бура ҳамиқа умр ҳеҷ гап нест бародарои азиз. чӣ хеле ки дар интернет дидестем и корора, и бо як чи ҳаста ки тақдир. тақдири ҳам бародаромон ҳам хеле будай. фақат дар ҳақшон догу бошем. ай тақдир ягон кас ягон ҷо гирехта наметавонад. ман кӯдак будам мегуфтам ки ман духтур мешам. мегем бин ки рафтам актёрӣ хондуму. чандин бародаро чим чи дига мехостанд, ки чим чи кораи дига шидан. бораи ҳамиқа дар тақдир таъм метем. ай тақдир гирехта намеша. дар ҷои бошенда боша. худованд ёру мададгортон. гапи пасту баланд дар кор нест. фақат ислоҳ шидан дар кор. касе ки ислоҳ нашава ӯро худо мезанад. ираётон наброрем. худо нигаҳбон.